агар пештар ба назар бигирем ба бисёри нафарҳо хуш меояд. 4 та фарзанди ноболиғ дорад. Падар сиёҳ инами табори одама. узри зиёд барои суханом агар баъзетонда нофор карда бошад. барои нест кардани ҳама намуди дардҳо ширкати шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. суроға шаҳри москва. инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба шифофармо муроҷиат кунед. эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. тамошобинони азиз, баҳри шумо як қонуни нав мефаҳмонам ва дар давоми барнома комментарияҳоро мехонам. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо ворид карданд. агар вақтҳои пештара ба назар бигирем, барои таҷовуз кардани нафаре ки айни ҳол ба балоғат расидагӣ нестай, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ аз озодӣ маҳрум кардана аз 7 то 12 сол пешбинӣ намуда буд. яъне мутобиқи тағйирот ва иловаҳои нав дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нафаре ки духтареро ки ба балоғат расидагӣ нестай олӣ таҷовуз мекунад, 25 сол аз озодӣ маҳрумуш мекунанд. ин буд як тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ. ва мегзарем акнун ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. али муслим нависондаест: салому алайкум акаи Сорубон, ман як савол доштам. акам мегуфтед агар Россия ба Тоҷикистон моҳи август бурай биёӣ, туда обратно билет дошта бошӣ, бурай биёӣ мешида боша аблава нестай? не бародари азиз, ягон намуд аблава нест ва даъваткунӣ ба хизматам нестай. расатов нависондаи: ака пешакӣ раҳмат, рафтам ба Англия як бор гап зан. барои ба Англия сафар кардан ма ба шумо як чиза тавсия дода метавонам. касое ки хоҳишманданд ва мехоҳанд ки барои ҷойҳои корӣ дар Англия анкетаҳои худшона пур кунанд, пас дар инами рақамҳо ватсапашда бинависонед, и одам анкета пур мекунад барои кор дар Англия. ва ногуфта намонад ки услугаи и платни мебошад. танҳо анкетаи шуморо пур мекунад ва заявка рӯй мекунад ба ҳамун ширкатҳои корӣ дар Англия. баъдан ба худтон занг мезананд, мулоқот мекунед, сафар ба Англия мекунед. амиров нависонда: салому алайкум ака, сози хуби духтари тағоима гирифта метавонам ё не? закс кунам. як маслиҳате ака по-братски. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси оилавӣ моддаи 14 омадагие ки никоҳ байни хешовандони наздик қатъиян ман мебошад. бегназаров нависонда: чӣ ба дигар дар ватсап ҷавоб наметӣ? кани видеои пур кардани анкетаи Англия чӣ ба шайтонӣ карда пули мардума гирифтеси? охир рӯи падарат сиёҳ инами табори одама, рӯи падари ҳам тарбиятгари ты сиёҳ. ма дар ягон ҷо гуфтагӣ нестам ки ма видео мекунам пур кардани анкетаро нишон медиҳам. ма танҳо гуфтагиам ки касое ки хоҳишманданд барои анкета пур кардан дар рақамҳои ватсап муроҷиат кунед. фикр мекунам касое ки муроҷиат кардан ҷавобшон нагирифтанд, ба хотире ки ӯ одаме ки анкета пур мекунад ҳар рӯз ба ма дар алоқа ҳастай ва анкетаҳои пуркардагиша ма худам проверка мекунам шахсан. инами табори бадбахти русиёҳои бесаводои пато ҷамъ мешавем ба лағлақ карда мешинем. узри зиёд барои суханом агар баъзетонда нофор карда бошад, лекин инами хеле аблаҳҳо бисёри бад баъзе вақтҳо асабид мекунанд. ҳам қадар меги ҷавоб шонед нати ҳамёда, не ки бо барои аблаҳиву бесаводишон мегум ягон ҷавоби хуб шон битавон ки зинукшон бигирад. сабр назар нависонда: салом, патенти як шаҳр дар дигар шаҳри Россия ба кор меравад, хуб фаҳмонед. не бародари азиз, шумо дар ҷое ки қарор доред аз ҳамун шаҳр бояд патент бигиред ва баъд кору фаъолият кунед. як каси дига нависондаи: ака ҳами саволи мара ҷавоб надодӣ. мо ду бачаем. додарчаам моҳи апрел хизмат рафт. мара ҳози қапан мебаранд хизмат ё не? меган баъди 6 моҳ мебаранд. ма бо меган то ӯ набиёя мара намебаранд. агар ки дар оила ду писар бошен, якташ дар хизмат бошад, то баргаштани ӯша дуюм фарзанда ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. абдуллои усмон нависондаи: салому алайкум Сорубон, ма дута фарзанд дорам, ҳар дуяш дар номи худманд, вале закс надорам, хизмат мебаранд? не бародари азиз, дар ҳоле ки ба номи худат бошанд, метриска дошта бошанд, агар ки ба хизмат ҳам даъватат кардан, ҳуҷҷатҳои фарзандота бо ҳуҷҷатҳои худат, яъне шиносномат пешниҳод мекунӣ ва ба ту ягон ҳуҷҷат метиҳанд.
Дилшод Саторов нависондаст. Салом алейкум бародар, як савола ҷавоб те илтимос. Ман қариб 1 сол мешавад дар шаҳри Москва кор мекунам. Патент надорам. Мигратсионкада работа навистагиай. Через квота РВП супориданиям. То штома патент надорам. Квотара адобрид мекунан ё отказ мекунан. Дар ҳолате ки шумо барои РВП гирифтан ҳуҷҷатҳои худтонро пешниҳод мекунед ва то ҳатто ҳамун мигратсиони картаи шуморо тафтиш мекунанд ки дар ҳамунҷа чӣ қайд кардагиен. Мисол мегирем, шумо работа қайд кардагиен ва аз шумо ҳуҷҷати патентам талаб мекунанд. Алишер Кишварзода нависондаи. Пешакӣ ака худо нигаҳбонат боша. Агар як бор патент кунӣ, бо моҳи аввалашда бисӯзад, не ки ягон бор милитсия нақапидан. Ман метавонам ки граница бигзарам, гашта бирам Россия. Ҳамин имконията дорам. Бале бародар азиз, то дар ягон ҷо дастгират накунанд, агар тра ягон кас депорт намекунад ё ки въездам маҳкам намекунад. Хайриев нависондаи. Салом алейкум акаи Сорбон, ман гражданини Русия бошам. Ман Тоҷикистон бирам, мара ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавам ё не? Пешакӣ раҳмат ака. Дар ҳолате ки агар двойное гражданство набошид, тра дар Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунам бародар. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.